Аз пушт гап задани баъзе одамо, ин барои ман як душманӣ аст. Тарси асосии ман аз ҳамин ҳаст. Мумкин барое ки мумкин камакак касб дорем, мумкин камакак ва ё бесаводӣ вай одамоя нишон медиҳад, ки дар ҳақиқат ва ё гап мезананд. Ҳамин беҳтарин одамо, одамое ки рӯ ба рӯ гап зананд, беҳтарин одамо рӯ ба рӯ камбудии якдигарро агар гӯем, ин пешравии ҷамъияту пешравии миллат мешавад. Ман аз чизе эҳсоси хатар надорам, чунки ман дар зиндагӣ рост ҳастам. Кӯшиш мекунам, ки аз худи ман ба ҷомеа ягон хатар нарасад. Кӯшиш мекунам, ки ман дар зиндагӣ ҳамеша ба нафъи мардум як кореро, хизматеро адо карда тавонам, ки аз вай ба халқ манфиат расад. Аз ин лиҳоз ман хатареро эҳсос намекунам. Ман ҳамчун модар, ҳамчун зан ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки барои зиндагии мо як хатар аст, барои зиндагии на танҳо ман модарзан, барои зиндагии давлати мо, барои зиндагии фарзандони мо, набераҳои мо, хешу ақрабои мо. Ин таҳдиди исёнгароне, ки дар мамлакатҳои хориҷа ҳастанд, чӣ мегӯянд шуна, ифротгарон, ифротгароне, ки дар Миср ҳастанд, дар Афғонистон ҳастанд, дар дигар мамлакатҳои, дар мамлакатҳои Осиёи Миёна, ки онҳо фақат таҳдиди ҷангро меоваранд. Мо аз ҳамин метарсем, бачаҳо. Зиёдтар хуб, ҳар бандаи Худо эҳсоси хатар аз ҳар чиз дорад, лекин бисёртар бешак хатар аз тайёраҳо, аз ҳавопаймое, ки дар парвоз меравӣ, дар он ҷо хатари сахт. Аз хотири чи? Аз хотире ки худо нокарда, худо нокарда, ҳавопаймо ба як садама агар гирифтор шавад, аз он ҷо ки поин шуди, дигар роҳи наҷот нест. Хатари ҳассосӣ аз тайёраҳо ман эҳсос мекунам. Хатари дигар аз табибони бесавод эҳсоси хатар дорам, аз табибони бесаводе ки, чунки табиб будани касби бисёр нозук аст, неки духтуроне ҳастанд, ки бесавод, тасаввурот надоранд, бо ягон мумкин пайсаи зиёд соҳиби диплом шуданд ва мардумони беморро нодуруст чӣ мекунанд, нодуруст табобат мекунанд. Дар охири кор, дар охир ҳамтур мешавад, ки ҳамун бемор ба ҳалокат дучор мешавад. Ман имрӯз аз он ҷавоное метарсам, ки ҷавонои ифротгаро, яъне тарс аз он дорам, ки дигар ҷавононро бо мисли худ ба ифротгароӣ накашанд. Аз инҳо хатар дорам. Волнует это меня, чтобы не умирало у нас искусство. Раз будут наши зрители, чем больше будут приходить, тем больше мы будем жить в театре, тем больше у нас стимула будет работать. Бар як коре, ки мисол ман даст назадам ё ки як коре, ки накардам, ё ки аз ҳамун кор аслан хабаре надорам, маро ба ҳамун кор мисол туҳмат кунанд, бисёр аз ҳамин чиз хатар дорам. Дар худи ҳоли ҳозир бисёр ҳамин гурӯҳҳои ифротгароӣ ё ки гурӯҳҳое, ки салафия ё ки ваҳобия ё гаравидани ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгароӣ, аз ҳамин чизо мисол бисёртар хатар дорам, ки нисбат ба ҳамин чизо туҳмат карда нашавам ё ки нисбат дода нашавам. Бисёртар аз ҳамин чизо хатар ва тарс дорам.